мубориза барои муайян кардани охирин иштирокчии Лигаи Олӣ дар мавсими 2026 идома дорад. Дастаи 11-уми Лигаи Олӣ 2025 Ҳулбуки ноҳияи Восе ва барандаи медали нуқраи Лигаи 1 2025 Сардори Турсунзода барои ҳуқуқи баромад дар дивизиони элита бо ҳам рақобат доранд. онҳо дар як давр ки аз ду бозӣ иборат аст бо ҳам сабқат мекунанд. 7 декабр дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе бозии гузаришии якум барои муайян кардани иштирокчии охирини чемпионати Тоҷикистон 2026 миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор шуд. Дастаи 11-уми Лигаи Олӣ 2025 Ҳулбуки ноҳияи Восе ва барандаи медали нуқраи Лигаи 1 2025 Сардори Турсунзода бо ҳам нерӯ санҷиданд. ҳисоби вохӯрӣ дар дақиқаи илованамудаи қисми якум кушода шуд. Ҳоҷи Акбар Узоқов бо зарбаи ҳадафманди худ дарвозаи ҳарифонро рахна намуд. дар дақиқаи 55 зимни як аксулҳуҷум Алишер Холмуродов голи ҷавобиро вориди дарвозаи Сардор гардонд. дар дақиқаи 75 футболбозони шаҳри Турсунзода боз ба пеш баромаданд. Ҳайдар Сатторов муаллифи гол шуд. пас аз ин фишори Ҳулбук бештар гардид. Билохира баъди лаҳзаҳои зиёд бозигари дастаи ноҳияи Восе Хайриддин Турахонов тӯбро дохили дарвозаи ҳарифон сохт. бо ҳамин рақобати аввали гузаришӣ миёни Ҳулбук ва Сардор бо ҳисоби мусовии 2-2 ҷамъбаст шуд. бозии ҷавобӣ санаи 10 декабр дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ инҷо пештар мебарояд аз мавқеи худ ба даст овардани рохат ба Лигаи Олӣ мавсими